Опел Хаҷибек бачо. Солаш 90 чанд? 97. Солаш 97 сол. Дайво Некси бачо. Солаш 96 сол. Дайво Некси бачо. Солаш 97 сол. Опел Караван бачо. Солаш 97. ВАЗ 2115. Солаш 2007. Дайво Некси бачо. Солаш 96 сол. ВАЗ 2115 бачо. Солаш 2006. Опел Дути. Солаш 2000. Опел Хаҷибек бачо. Солаш 90 чанд? 97. Солаш 97 сол. Сумаш 25 та. Бо салонаш нормальный, қалпак задагай. Салонаш тоза. На, потолокаш люк дора. Дутаи пеш электропакет. Пробегаш 357 ҳазор, кондиционер надора, коробкаш механик, магнитола. Моторш чанда яка? 1.6 простой. Моторш 1.6 простой. Газ бензин ай? Ава. Газ бензин документош чанд қайда яка? Документош бучидаги. Бучидаги. Чанд та мегарда 10 та қати? 80 та 90 та. 80 90 та мегарда. Чанд сум? 23 та мешава. 23 ҳазор савдо мешава бачо. Я номери телефон мети яка? 988 988 53 53 38 58 988 58 38 62 58 38 62. На бачо, занг бизанем, қати яка савдо. Дайво Некси бачо, солаш 96 сол. Германский бдай. Светочка буча. Краскаи заводской шай, 4 та баллон пачкай, дискош простой. На салонаш, на потолокш сиё. Чехол кашидагай. Чордар электропакет. 294 ҳазор пробег дора, коробкаш механикай, кондиционер. Газ бензин яка? Документош чанд қайдгай? 8 моҳ документ дора. Чанд та мегарда ака 10 та қати? 100 та. Чанд сум гуфтен ака? 18 ҳазор бо савдо мешава. Номери телефон мети ака? 988 14 87 14. На бачо, занг бизанем. Хатака савдо. Дайво Некси бачо. Солаш 97 сол. Қисмат хафо. 4 та баллон. На, диско простой. Дарунаш. На, сиденьяш. Лата, на, потолокаш, капош. Электропакет нест. Пробегаш 312 ҳазор, кондиционер дора, магнитола, коробкаш механик. Моторш чанда яка? 1.6 простой. Документош чанд қайдга яка? 7 моҳ. Газ бензин яка? Чанд та мегарда? 95 та. Чанд сум гуфтен ака? 10 ним. Бо арзон мешава. Я номер телефон там. 918 38 33 51. На бачо, занг бизанем, қати яка бо муомила кунем. Бо арзон мешава. 10 ним. Опел Караван бачо, солаш 97. Светш кабуча зелёнча, зелёнка че хеле. 4 та баллон. Простой. Дарунаш. На багажаш. Люк надора, потолок. Электропакет нестай. 181 ҳазор пробег дора, кондиционер дора, магнитола, коробкаш механик. Газ бензин ака? Газ бензин 10 тақа чанд та мегарда ака? 100 та, 100 та мегарда. Документош чанд қай дига ака? То охири сола да. Чанд сумаш гуфтен ака? 25 ҳазор бо савдо мешаванд. Дар номери телефон мети ака? 985 91 42 43. Моторш 1.6 простой. На бачаҳо занг бизананд, ака хати бохтон гап зад. ВАЗ 2115 солиш 2007, светш сиёҳ. Чорта балонш навай, сиёҳ простой дора, резинош навай бачаҳо. Дармаш чехол кашидаги. Дутай пеш электропакетай, ҳам пробег шаб бинем ака. Зажиган шагирён ка. 167 ҳазор пробег дора. Ҳам магнитолаш, кондиционер продавид кард. Кондиционер ҳамаш 100%. Документош чанд қай ака? То августа документ дора. Моторш чанд ака? 1.5 евро 4. 1.5. Газ бензин евро 4. Чанд сумаш гуфтен ака? 16 ҳазор бо савдо мешавад. Як номери телефонтон ҳам мегӯен ака? 981 00 95 20. На бачаҳо занг бизанед, таки ака савдо кунед. Дайво Некси бачаҳо, солаш 96 сол. Хеле узбек кегеда. Чорта балон нав, дискош нав. Қисми қафо, чехол кашидаги. Чордар электропакетай. Пробегиш 444 ҳазор, коробкаш механик, кондиционер дора? Кондиционер, телевизор. Документош чанд қай ака? Як моҳ. Газ бензин ака? Газ бензин. Моторш чандай? Моторш 1.6 на бачаҳо. Чанд сумаш гуфтен ака? 15 ҳазор бо савдо мешавад. 15 ҳазор бо савдо мешавад. Номро яктара мемонем. Метавонем ки занг бизанем. Номротонро ака бигӯен? 918 15 17 13. На бачаҳо занг мезанем, қати ака савдо кунем. ВАЗ 2115 бачаҳо, солиш 2006. На қисми қафо. Қафош бачаҳо. Коробкаш механикай, магнитола дора, кондиционер дора, дутай пеш электропакета. Пробегша хай дида намешавад. Солиш 2006. Газ бензин ака? Бензини холи. Документош чанд қай дига ака? 3 моҳ документ дора. Моторошон чанд боша ака? 1.6 16 1.6 простой. Чанд сумаш гуфтен ака? 14 ҳазор бо савдо мешавад. Дар номери телефон мети ака? 985 32 925. На бачаҳо занг бизанед, таки ака савдо. Opel Duty солиш 2000. Қисми қафо. Чорта балон навай, дискош заводской. Қисми салон. Чехол кашидаги. Я минут ака. Пробегаш 333 000, коробка механика, дутай пеш электропакета, кондиционер, телевизор, магнитола. Як сола ҳуҷҷат. Газ бензин ака? Бензини холи. Моторошон чанд ака? 1616. Чанд сум гуфтен ака? 40 000 бо савдо мешавад. Я номери телефон меси ака? Я номери телефон. 987 987 67 67 77 77 37. 37. Документош чанд қайдга ака? Як сола документ. На бачаҳо занг мезанем, қатъи ака бо муомила.